давоми солҳои соҳибистиқлолӣ таҳти сиёсати муваффақи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама гӯшаву канори мамлакат марҳила ба марҳила дигаргуниҳои куллӣ дар ҳама самтҳои хоҷагии халқ ба вуқӯъ пайваст, бахусус татбиқи барномаи стратегӣ ва дигар иқдомҳои марбут ба рушду тараққиёт ва таъмини рӯзгори шоистаи сокинон онҳоро ба ояндаи неку босаодат дилгарм сохта, шавқу ҳавасмандии шаҳрвандонро барои ободиву шукуфоии ватан ба маротиб зиёд кард. Айни замон сокинону соҳибкорони ободгари шаҳри Левакан бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар корҳои ободониву бунёдкорӣ саҳми арзанда гузошта истодаанд. Бахусус дар доираи нашрчоравиҳои ободонӣ баъди истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Левакан бунёди биноҳои маъмурӣ, масъалаҳои нави соҳаҳои маърифу тандурустӣ, коргоҳу корхонаҳои хурду истеҳсолӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ, иншооти савдову хизматрасонӣ, бунёди хонаҳои баландиёшона, таъмиру мунфашкунии роҳҳои мошингард ва кору хизматрасонӣ барои сокинон заминаи мусоид фароҳам овард. Инак дар марҳилаи нави созандагӣ ба муносибати 35-солагии истиқлол дар шаҳри Левакан вобаста ба талаботи маҳал таъмиру аздавсозӣ ва бунёди 71 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ба имрӯз 51 тои он ба истифода дода шуда, дар иншооти дигари бунёдшаванда корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар маҷмӯъ мақсади ба роҳ мондани чунин иқдомҳо ин сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати муорифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат ва бо назардошти талаботи давр дар шаҳри Левакан нисбат ба рушди ин соҳаи афзалиятноки ҷомеа тадбирҳои муассир роҳандозӣ карда мешавад. Дар ин баробар бори аввал дар диҳоҷои шаҳри Левакан дар деҳаи гулистони ҷамъияти деҳоти Гулистон аз ҷониби соҳибкори ватандӯст 3 адад бинои баландиёшонаи истиқоматӣ ба нақша гирифта шуда, аллакай дар як адади он корҳои сохтмонӣ оғоз гардидааст. Тасним гирифтем ки ба ҷашни 35-солагии истиқлолият дар маркази шаҳри Левакан кӯчаи Исмоили Сомонӣ бинои баландошонаи истиқоматӣ бунёд созаем. Бинои истиқоматӣ аз 6 осона иборат буда, бо дар поён маркази хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. Мо кӯшиш мекунем ки дар вақти муайян шуда сохтмонро пурра анҷом диҳем. сокинони заҳматқарину ободгари шаҳри Левакан бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва азми қавӣ ватандорӣ ният доранд ки минбаъд низ дар ҳама самту соҳаҳо софтдилона минат карда тавассути баланд бардоштани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ ва вусъати иқдомҳои созандаву бунёдкорӣ саҳми арзандаашонро дар ободонии маҳалли зисти худ гузоранд.